трек посвящает Миша Айноми Джамшед ба Исфандиёр ай Файзобод шлоқи Гултепа бародар худованд ба ту сабри комил атто кунам мастер сура SV Production. Салом мамерасонум ба кули мардами тоҷик марам ранги шумоюм ғариб бидам ман муҳоҷир ай кӯдаки модарам фақат мегуфт марбача бош ба раҳи бад наратиз партсмешер бача бош ай хидди Файзоботум шаҳри ваҳдат азал доштем бародар доштум ҷамшеди каса фақат мегаштем камкам мо ҷавонора дазал монганият мекардем кадом мепутад мекард ура наказат мекардем эки ҳаёт соли ман ярди тагад резид кардам хостам паставид канал ҳамашон номардам дили модар нозукай гуфт бачам ғариби бира агар тира шиканан ки мехира ғами тира ма гап шарат накардам гапи модарам қонунай парвоз кардам ғариби ай алам дили ма хунай эно мардо биханден ма тарки ватан мекунам ба хотири модарам душман ахирсан мекунам намехоб ин дунёро дидан ман намехоб модарам бароям буд ширин тар аз ҷон э худо модарамро карди ту аз ман ҷудо ғамудар бар ман карди ато омадам ма ғариби майда майда ҷунбидестам арӯз доштум шу кардай хабароша шунидестам очамай ғамми мара касал шида ёдиш кардам очаҷон зиқ нашавен рӯзи шанбе бармегардам омадам зан гирифтам дили очама шод кардам падар мешам очаҷон дӯстома фарёд кардам саҳар занг зад очам гуфт бачам хоби безеб дидам дар рӯзи хирсандӣ ма очама айдаст додам очаҷон наберата ба сери надида рафтӣ ҳама дӯстом омадан очаҷон мара шикастӣ охи наберачата ки сарша сила мекуна очаҷон хезем бидем бачатон гиря мекуна рӯзи гавора бандони духтарам бандагӣ кард очаҷон ниҳаёт гуна шоти ман номардӣ кард духтар чама овардам то бути очама бурдум ай берун ма зиндаим ай терун уже ма мурдам намехоб ин дунёро дидан ман намехоб модарам бароям буд ширин тар аз ҷон э худо модарамро карди ту аз ман ҷудо ғамудар бар ман карди ато намехоб ин дунёро дидан ман намехоб модарам бароям буд ширин тар аз ҷон